ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон ва шахсоне ки моро дар шабакаи Корвони Умр тамошо мекунед. Худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад ва бар ҳамаи шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. Навори имрӯзаи мо як бародармон хонаи фурӯшӣ доштанд ва аз мо хоҳиш карданд то дар шабакаи худ гузорем. Шояд нафаре байни мову шумо дар ҷустуҷӯи хонае бошад ки ба миқдори худаш харидорӣ кунад. Хуб дӯстони азиз, дар зери навор лайк монед то ҳамин видеои мо падалиса ба дигарон шавад ва дигарон бибинанд бо кӯмаки мову шумо ва бо ҳамон лайке ки ҳеҷ арзише надорад. хуб дӯстони азиз, навораш мо дидесен ҳамаи шароитош муҳайё ҳастанд. хона як ҳуҷрага, яъне ки адрес ноҳияи Фирдавсӣ, Султони Кабир, рӯпарӯи беморхона, яъне балнисаи Истиқлол. Ба ҳамин рақамҳои дар рӯи экранда занг занед, бигӯед ки аз номи шабакаи Корвони Умр ба шумо занг задем. нарх гуфтанд 170 000 сомонӣ, аммо боз маслиҳат муомила карда мешавад. дӯстони азиз, лайка ҳатман монед. шояд нафаре дар ҷустуҷӯи ҳамин хел хонаҳо бошад, як ҳуҷрага шояд ба миқдори маблағи худаш харидорӣ кунад ва ин як кӯмаке аз мову шумо мешавад. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад ва бар ҳамаи шумо боз як бори дигар саломатӣ хоҳон ҳастам.